Да, салом алейкум, созен назен тенҷи баден чӣ гуфтанем бародаро? Имрӯз мо кор мекунем дар тренди бакавой фақат ва ман шумо дар направлении кор кардани бакавой тренда камтарак маълумот метам. Барои ҳамин рафтем навмаи фирма Рости гап дар общий канал ба анҷом расондам ва инаи сделкои кардагии ма буданд ауҷа. Як дақиқа инаи сделкои общий канали мо буд имрӯза ва ҳозир ман шумода нишон медам чӣ хел кор кардан дар кораи дар бакавой объем ва чӣ хел тарзи дуруст мондани хатотона. Нигоҳ мекунем. Точкаи ман мондагиим дар инҷа и последний касание уровни, яъне точкаи цена мондагие. А дани время точка ценаи мо инами калидора фақат обновит кардагие ва аями калидор на поён пробуиштагие, на боло. Чӣ хеле ки мо дар ин инҷа нигоҳ мекунем бародаро, ай иҷа яъне тренд дромад дар и байн барои чӣ бакавии объёме мешавад, барои ки дар иҷа продавец ва одами харидор фурӯшанда яъне торговаться мекунанд. Дар иҷа камтар хато гуфтам ба фикрам. Барои ҳамин ман бе ягон монтаж мепартовам видеои ютуб ма чӣ хеле ҳастай ҳамон хел мебинед шумо. Барои ҳамин пасаратса мекунам ки яснитар фаҳмонам. ҳозир мо ауде чеф даем ждат мекунем камтарак точкаи дар кори мо меёвем, сделка мекунем ва мефаҳмонамтон. ай ҳама калидори запрещёни барои моро дар бакавии объёми инами байнай. Яъне дар иҷа вообще бояд ягон одамизод сделкада надроя. ауде чеф отоез 2 дақиқа вибр кардагим таймфрейма ждат мекунам. ман гиҷора ҳозир дар ин врема ждат кардам. ё инам қарибии хатти ҷамъа ё ки ин поёнтарам биёя. 2 направления дорад. Барои ҳамин вақт ман 2 дақиқа гирифтагием ки в случае разворот ягон чи успед кунад цена гаштанда. Якам сделкамона мекушоем 2 дақиқа поён ва ждат мекунем. лекин вақте шумо новичокен инам хеле точкода совет наметам, яъне ранни входа дар рынок советон наметам. Барои ҳамин шумо пасаратса кунед инами максимуморо ждат карда баъд битроен. Ценаи мо омад точкаро обновит кард. Последний 4 свечара просто шумо аҳамият битед. Ҳамин хата вообще фуромадагӣ нестай. Панҷум свечамон яъне фуромадагие. Цена бояд ҳамҷара пробития кунад ё ки разворот кунад тенкати дар инами байно буд шава. 2 вариант собитияра ай ҳамин свеча ман интизорам. Чӣ хеле мебинем стремиться кардестай барои обновит кардани инаи цена иҷа. Якам сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид ва дим сделкамонам ҳозир камтар ждат мекунем. Дар ҳамин паравои мекунем. дим сделка 2 дақиқа медорам тарафи боло, леки рани заход кардагим дар рынок. Барои ҳамин ман перекритиямия за рани уже интихоб мекунам, ждат мекунам в случае ин иҷаро обновит карданда. ман карочи шумо дар ютуб дар видео запис кардестам. Шояд ҳамин разговорма дар ютубам бифаҳмед шумо. Барои ҳамин рафтем сделкаро нишонтон метам. бакавии объем да пасаратса мекунам шумо дар имрӯза ютуб бифаҳмонам. ма чӣ хеле мебинем ай боло поён гирифта будам гузашт ва ай поён
боло, точнее, короче, ина нигоҳ кунед, якам сделка мози нишонтон тем, ина эра боло гирифта будам гузашт, ина поён 100 гузашт, баъд бо инаи поён боло гирифтагим, ираш дадорум. Так что максимум актива нишон будем ки ман ютубда часто шумода публикация кунам. Ҳам хеле видеоро запис кунам ва постараться мекунем дар и ютуб дар тим видеош ягон $300-400 кор кунем, казават кунем. Ва ман дар телеграмом камтарак видео партофтум круглижок, барои ҳамон обращать внимание накунем бародаро, одамое ки маро намешиносен, идеям видеои ма дар ютуб канал ва основной кори ман дар телеграмае, ҳамин канали ютуб ма бинен, ссилкаш ҳаст. Тим сделкаи мо чӣ хел мебинем, свеча объемнее ва бояд и тенҷ шуда дар инаи боло буд шава. Тим сделкамонам ба плюс ба анҷом расид ва бо ҳамин парада может бит як сделка яга бикунем. барои ки пробои кардани и смисла нестай, ҳози бо таймфрейми 5 минута мода мебинем чӣ хели иҷада фақат тенҷ дагия ай боло поён, ай поён боло, яъне ценара чӣ қидистан да ҳамин калидор ва дар иҷа уже ман таймфрейми 1 минута да медорам, штат мекунам. Як дақиқа интихоб мекунам тарафи боло. Позитсияи 100 дақиқа бидем ша. Ва ҳамчунин перекритияи ма тайёр мемонам 1 дақиқаву 30 секунда, чтобы инаи пунктҳоро покриват кунам в случае нагзаштан. вақте шумо анализ мекунед ягон тараф, постараться кунед ки 2 дила 3 дила нашен, бояд холодник голова кати будроен, яъне сари ором кати будроен, нигоҳ кунед ҳар як точкаи касанияи ценара бимонед, даги ҷо обновид кардагии ценара, даги ҷо обновид кардагӣ нестаи ценара. барои ҳамин агар ки мефуратонам хали сделкаҳо, дар ютуб канали ман подписаться кунед ва обод бошен, зинда бошен, лайк, комментария кати поддержка кунед. И рӯзашда ҳамин қаз сделка сета басай, барои чи ки видео дуру дароз мешава бародарои ман ва ман постараться мекунам технически анализа шуморо бифаҳмонам. нигоҳ мекунем мо якта поён гирифтем, якта боло гирифтем, бо яктаига боло, яъне 3 сделка кардем дар як пара, плюсҳои худмона гирифтем ва дар ҳамин пара ман метавонам дальче бо торговаться кунам, яъне плюсҳома гирифтан гирам видео, лекин дуру дароз мешава, ин чиз абсолютно мана дар кор нестай дани время. барои ҳамин шумо подписаться кунед, кнопкаи колокольчик уведомлениеро бичақен, лайкаи хотир набаред.